Моҳи нуру раҳмату ғуфрон, куҷо ҳастӣ, биё. Моҳи шавқу лаззати имон. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Аз Абу Ҳурайра, Худованд аз ӯ розӣ бод, ривоят аст, ки ҳар гоҳ моҳи Рамазон фаро мерасид, Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармуд: ба дурустӣ ки моҳи шарифи Рамазон ба шумо омад ва он моҳи муборак аст. Рӯза доштани ин моҳро Худованд бар шумо фарз гардонидааст. Дар ин моҳ дарҳои ҷаннат кушода ва дарҳои дӯзах баста шуда, шайтонҳо бо занҷир баста мешаванд. Дар ин моҳ шабест, ки аз 1000 шаб беҳтар аст. Шахсе ки аз хайри он маҳрум мешавад, ба таҳқиқ маҳрум шудааст. Ривояти Аҳмад ва Байҳақӣ. Рамазон, аҳлан бика Рамазон, нарқа бика Рамазон. Аз мазмуни ҳадис ба мо маълум гашт, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз омадани моҳи шарифи Рамазон мардумро огоҳ мекарданд. Алон ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бо мо нестанд, ин вазифа ба дӯши уламо аст, чун уламо ворисони Паёмбар ҳастанд. Донишмандон ва уламо бояд аз омадани моҳи шарифи Рамазон мардумро ёдрас карда, дар бораи фазилати моҳи шарифи Рамазон ва қоидаҳои доштани рӯза ва он чие ки рӯзаро мешиканад огоҳ кунанд, чун ин бар зиммаи онҳост ва инчунин ташвиқу тарғиб ба амали хайр кунанд. Дар моҳи Рамазон шайтонҳо баста мешаванд ва мардум аз васвасаи онҳо эмин мемонанд, то фурсати хубе барои ибодат пайдо шавад ва ин як раҳмати Худованд барои бандагонаш дар ин моҳ аст. Касе ки аз хайру некиҳои Рамазон, бахусус шаби қадр, маҳрум шавад, пас хайри зиёдеро аз даст додаву зиён дидааст. Рамазон, аҳлан бика Рамазон, нарқа бика Рамазон. Пас бародар ва хоҳари имониям, дуо кунем, ки Худованд моро ба моҳи шарифи Рамазон бирасонад ва мубориза бурдан бо нафси худро бар мо насиб бигардонад, чунки дар ин моҳ шайтонҳо занҷирбанд шудаанд ва ягона душмани мо дар ин моҳ ин нафси худи мост. Пас мубориза бар нафсро дар ин моҳ фаромӯш накунем ва инчунин дуо кунем, ки Худованд дар ёфтани шаби қадрро бар мо насиб бигардонад. Ва салом бар он шахсоне, ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд.